Намехоҳам хонавайрониву фарзанди ма дар қади раҳ бимонаву мехоҳам, ки зиндагира ҳамин хел биқапам, ки аму шавҳарам чизе бихоҳам, амра кунам. Мегӯм, ки чандин барномаҳода мо хостем, ки маҳкама кунане, ки гуфт, ки наметавонам. Ба кадом хотир? Ки чунки дар барнома ман хел метавонам, дар пушти экран ман либоси, мисол, кетӣ мепӯшам, бурук мепӯшам, сар ҳуй мемонам. Такрор мекунам, ман гарони душман бисёр дорам, ман худам намефаҳмидам. Барои чӣ маҳз актрисаҳо шавҳар намекунанд? Фармасевт хонда, ҳозир ӯ хизмат дар хизмати модар ватан, ман актриса шудам. Медонем, чашм пӯшида шавҳар мекунам. Э, шид, шид, нашид, нобутеш мебром, мерам, як кори дигарам мехапам. Не ки ман фикр надорам, ки чӣ ба духтаро аз шавҳаршон ҷудо мешаванду рӯ ба санъат меоранд. Раҳим Продакшн. Ба таваҷҷӯҳи шумо расонида мешавад, ки барои падару модарон тӯҳфаҳои нозанин, ҷойнамозҳои нарму рангин ва Каъбатуллоҳи муборак бо 10 намуд тӯҳфаҳои арзанда. Омега-3 равғани моҳӣ барои хуб кардани рӯшноии чашм, барои устухондарду подард доруҳо дар шакли маз, капсула ва малҳам, Корол Кожа ва Имупсор барои сафедшавии пӯсти бадан, барои простатаи мардона ва занона маҳсулотҳои туркӣ ва инчунин маркази ҳиҷомаи зиёратшоб дар шаҳри Москва ва Питер дар хизмати шумост. Барои маълумоти бештар гирифтан ба рақамҳои чашмрас муроҷиат кунед. Худо ёру мададгоҳ. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонаобод ҳастен. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Имрӯз барномаҳои сирҳои ногуфта дар соли 2024 ҳамроҳи Фотима бону манзури шумо мегардад. Дар ин барнома шумо аз анамо ҳаёт ва саргузашти апай Фотима боное, ки дар рӯи экран ва дар пушти экран чӣ хел мегзара, манзури шумо мегардонем. Ҳаст чизҳое, ки то ҳол Фотима дар ягон барнома гуфтагӣ нест ва иншаалло дар ин барнома манзури шумо мегардад. Як бор дига салому алайкум, апай Фотима бону. Ба шумо, ба ҳамаи тамошобинон. Хайр, мумкин оли бисёриҳо мара чишми дида надорам, ки бигӯям бо ҳамияе. Аслан инсон ҳама вақт дӯст дошта наметавонад, чунки бедушманам нест. Барои ҳамин сар мекунем аз ҳаёт ва рӯзгори шумо. Ҳаёт ва рӯзгори шумо ба ҳар як тамошобинони мо аллакай пурра маълумай, фаҳмое, ки ай фарқҳои синни сол ҳама ҳаст. Мегзарем ба анамо саволҳое, ки бисёртар мардум мехоҳанд. Агар шумо зид набошед, мо суолҳоро пешниҳод мекунем. Ҳар суоле, ки шумо мехоҳед, ҷавоб диҳед. Агар ки намехоҳед, и ҳаққи шумоа ҷавоб надодани суол. Тайёрем? Якум сар мекунем аз рафтани давлатҳои хориҷаи шумо. Як муддат баҳсу мунозира байни шумо, байни блогерҳо, ҷанҷолу дигар дигар, дугонабозию дигар сар шид. Рафтани шумо ба дигар давлатҳо аз ҳисоби анами ҷанг, анами ишқу муҳаббат буд ё ин ки сабабиш аз ҳисоби шумо ҳама вақт анам хел сафарҳои хориҷа доред? Ака, бе ирам ман бисёр сафар доштам, худат медонӣ, Раҳим. Новобаста ай ҷанг, ҷанҷол ё дигараш, ман дӯст медорам сафар карданам, дигар давлатҳо бурам. Бисёртар сабабаш ами чӣ хел хитон медонем, як муддат ҳамин ҷангҳои чи блогерҳо бошад, чи дигараш бошад, номшонро намегирем, ҳамин боло ба боло омад, ки одам бисёр стресс мегирад, дигар намедонад чӣ кунам. Як хулосае омадам, ки ами мардум дуртар шавам, хубтар мешавам. Пас барои чӣ бисёр вақт ҳамин чизҳо ба шумо рӯбарӯ мешаванд? Сабаб дар чие, ки нест вақти, нест соати, нест историяе, ки Фотима як каса ответ надода бошад, Фотима як каса ҷанг кардаги набошад, Фотима як каса ягон гапи қабеҳ нагуфта бошад? Барои чӣ? Ами ҳаёт ҳамин қадар фаҳмидам, ки чанд қадар одами хуб бошӣ, ҳамон зарбаҳо болои сарат меояд. Ай хубӣ чӣ қадар истифода мебаранд, боз агар ответ натӣ, хат кунӣ, мегӯянд тарсидай мо. Ин ман намедонам, и ай Хислати бади инсонишон боша ё ай бесаводӣ боша, ки ин мардуми мо ҳамин чиза ба худшон гирифтаянд, ки бояд як каса як зӯроварӣ кунанд, як стресс биёранд, бо ҳайму коршон фахр кунанд, дигар ҷода нақл кунанд. Аз ҳама ду ҳолати хубтарин ва бадтарини зиндагиятро имрӯз дар барнома гап зад. Аз ҳама ҳолате, ки то ҳол фаромӯшнашавандаи дар зиндагии худат, шояд ҳолати гишнагӣ, сардӣ, хирсандӣ. Ва дуюм суол: як ҳолатеро гап зад, ки то ҳол анаму ҳолат пеши рӯ меява, имрӯз то и ҷора рафтагӣ. Гуфтасам ку, ҳар яке чӣ хеле ки мардум худаш медона, Инстаграмда ман ҳар вақт ами як моҳ подряд ман худ история карда будам. История ай чӣ ҳисоб, ки ай ҳад бад мегузаронам ку, ами сабаби ай ҳама зиёдаш ами стресс ай барои ман. Аз ҳама ки бисёртар шуморо монда мекунад, ғамгинтар? Бисёртар проблема болои сарат меоранд. Як ду ҳафтаи дигар фақат дард, ғам. Ози душмано, гуфтам ку, душманои ман бисёр бисёри баданд. Мераванд, дар дигар ҷо гап мезананд ё мебинанд, ки ту ғамгинӣ ё гиря мекунӣ ку, ба ҳолат механданд, мега: «Ира бизуруш ба ман нарасид», ё худшона ким ки мегиранд. Не ки боз такрорам шава, гуфтесам ку, камаи мардуме ки хислати инсонгариро бидонанд. Бисёри мардум ин қадар такаббур шидагиянд, ки ай инсоният гузаштагӣ рафтагиянд, ҳеҷ як фикр намекунанд, фақат худмон мегӯянд, иззати нафси худмон. Ами забон дар чизе омад, ҳамро гуфтан мегиранд, фикр намекунанд, як кас сахт мерасад, як кас мумкин зиқ шавад, ира умуман фикр намекунанд. Дуюм ҳолат: аз ҳама ҳолати хушбахттарин дар ҳаёти шумо кадом ҳолат буд? Ай ҳама хушбахтӣ ами вақте ки сафар кардам у тарафта, ами як ҳафта пас камтар аз стресс буромадам. Фикр кардам, ами ай ҳама чи дур буданам як хушбахтӣ буда. Ҳама чи дур буд, ягон гапи зиёдӣ набуд, ягон кас мадам стрессам наоварда. Як муддат бугум, ки хурсанд будам, ай гап чап дур будам. Бошад, апай Фотима боно, суоли навбатӣ ҳаминае, ки ягон бор сухани душмани хита ба хубӣ қабул кардагие, ки сидқан ҳамун нафар шояд душмани камбудиитра дар руд ошкоро гуфтагиай ё дар Инстаграмат навистагиай, ҳамин чиза қабул кардагӣ ҳасти ягон бор? Ман бо такрор мекунам, ман гарони душман бисёр дорам. Ман худам намефаҳмидам. Ин қадаре буд, ки бисёри вақт мардуми мо хеле аз ҳақиқат гап мезананд, аз ин гап мезананд, не ки дуруншон дига чӣ буда. Бисёри ами душманои ман аввал апаҷонам хеле чӣ карда, ман ответ наметавонам бисёр, баъдан мекафанд, мекафанд, ҳақорат, дашном мекунанд. Ман кӯшиш мекунам, ки ҳамон одам як рӯз не, як рӯз мон ҳақорат кунад, фикр кунад, ки ҳамин кори ман туғрӣ неста, ҳамин одам хапай ждать дорад, ки кай ман инсон, амо инсон шавам, ки хатои худам бифаҳмам. Мардуми мо як чиза нафаҳмидан, ами як чиза мешунаванд, медава ҳамла мекунанд, медава гапи безеб мегӯянд. Мо сабр мекунем, ки ӯ ислоҳ шавад, не ки баъзан инсонҳо намешаванд, намедонанд барои чӣ. Саломат бошед, Фотима бону. Оиди зиндагии шумо каме суҳбат мекунем, чунки ҳамин як ду рӯз пеш дар историятон якду мавзӯеро дидам, ки номи шумо Фотима, яъне шумо Фотима Зуҳро ҳастен ё ин ки Фотима ҳастен. Биё, оиди зиндагитон каме гап занем. Шумо дар оила чанд нафар ҳастед? Чашм мераса. Хай, шояд. Ҳатман ма бугум, чашм мераса. Не, ангушшумор нагед, ангушшумор не. Падар модар ҳастанд? Номи Фотима шумо дугонӣ кен или ҳамин хел номондагӣ? Фотима Ҳасан. Шумо Фотима Ҳасан чӣ кора? Ҳасан чӣ хеле ки история карда будам, гуфтанд, ки апа, куҷо хондагӣ шумо дугоникем, баъд дугониктон куҷо хондагиай? Гуфтам, ки ман донишгоҳи технологӣ хондам, экономист. Ҳасан чӣ хондак? Фармасевт хондак. Ҳозир ӯ хизмат дай, хизмати модар ватан. Ман актриса шудам. Барои чӣ маҳз актрисаҳо шавҳар намекунанд? Ҳар як чиз вақту соати хича дорад. Инсон барои шавҳар кардан, оли баъзе нафар мега барвақт дер мешавад, не ки ҳусни инсон ҳама вақт як намуд наместа. Ҳамида посух гардонед. Ҳамида боз дар шумо савол дорам, куҷоеда ки нашинам, мегӯянд ки чӣ ба духтаро аз шавҳаршон ҷудо мешаванд, рӯ ба санъат меоранд. Ҳозир шумо мада наоборот савол додем, ки мумкин ин савола якум одам шумо бошем. Умуман дар духтаро ман бисёр посух медодам, ки ман аз шавҳарам ҷудо нашудам, баъд рӯ ба санъат биёрам. Умуман интихоби ман буд. Ҳазор раҳмат, апай Фотима, барои посух гардондан. Мақсади шумо айнан дар соли 2024 ам шавҳар карданӣ нестед? Не, дар нақша ҳастаю. Бисёри нафаро, медонем, чашм пӯшида шавҳар мекунанд. Э, шид, шид, нашид, нобуташ, мебуром, мерам, як кори дигарам мехапам. Не ки ман ин фикра надорам. Ман бисёр ами ҷиҳати шавҳар фикр мекунам, ки мо як муддат якдигарро биомӯзем, бифаҳмем, ки оянда намехоҳам хонавайрониву фарзанди ма дар қади раҳ бимонаву мехоҳам, ки зиндагира ҳамихе биқапам, ки аму шавҳарам чизе бихоҳам, амра кунам, санъатам тарк кунам, ҳамашам тарк. Шумо зиндагии современный мехоҳед? Мақсад, чизе ки мехоҳед, айнан ба як дидан нагирен, оила барпо накунед, аввал хуб якдигарро биомӯзед, ки хислати шумо оё ба якдигар манфияи мусбатае мутобиқ мешавад ё не. Шумо ҳамира мехоҳед айнан? Он чизе ки не имрӯз дидӣ, ҳо, хостам ва қабул кардам, пага зиндагӣ сар шид, баъд мефаҳмӣ, ки аллакай кори ини кори ту дар ӯ маъқул неста, кори ӯ дар ту маъқул неста. Ҳамин чизоро нашавад. Барои ҳамин аввал хуб бинен, биомӯзем. Нашид, лучше ай аввал нашава. Баъд ман бори ӯ накунам, ӯ бори ман накунам, бори хуштоман нашава. Ҳамин дар зиндагӣ ҳамин устувор ки интихоб кардӣ, ҳеҷ вақт дар байн ҷудоӣ намешавад. Бигзор дерам боша, не ки ҳам пош нахӯрам. Пас чӣ ба то ҳол чунин нафарро наёфтед? Ё пайдо мешавад, як муддат ишқу ошиқӣ мерава, аллакай хислат ба шумо туғрӣ намегирад ё ин ки аз шумо ба ӯ туғрӣ намегирад? Не, як муддат пайдо мешавад, як ҳафта чӣ қадар мардакҳои хубанд, чӣ қадар ба номус метавонам, як ҳафта ба дараҷа ширинзабонанд, ки мегӣ, ман ҳамиро агар бигирам, тамом хушбахттарини рӯи олам мешавам. Не ки як ҳафта мегзара, намедонам, сабр карда наметавонанд ё амо дар дуруншон як виҷдон хчон ку. Бисёри нафарҳо лицошон хеле виҷдон надорад, умуман фикр намекунанд, ки айму дуруншон ку мебурояд ҳама чиз, чизе ки пинҳон мекунанд дар дурун мебурояд, ки бибин, ки ин инсон инамия, ин мақсади асосӣ надорад дар зиндагӣ. Яъне аз суханҳои шумо бармеояд, ки бисёр нафарҳоро дар зиндагӣ имтиҳон кардем, яъне ҳамроҳшон суҳбат кардем, вақт гузарондем. Вақт ба монанди чӣ ки барои якдигар ҳар як инсон, ҳар як дақиқа, ҳар як сонияе ки имрӯз ман ҳамроҳи шумо суҳбат кардастам, умри инсонӣ як гузаштасай. Ҳама чизра баргардонда мешавад, ба ҷуз вақте ки Худованд насиби мо кардагиай. Роҷеъ ба румол, ба либоси Фотимабону, ман дар барнома мегӯм, ки чандин барномаҳода мо хостем, ки маҳкама кунане, ки гуфт, ки наметавонам. Ба кадом хотир? Ки чунки дар барнома ман хел мекунам, дар пушти экран ман либоси, мисол, кетӣ мепӯшам, бурук мепӯшам, сарма ҳуй мемонам, ҳатман мардум сомневаться мекунанд. Мақсад, як чизе мекунанд, ки Фотима дар рӯи экран хича дигар чиз нишон медиҳад, дар пушти экран дигар чиз. Ҳамин хел буд. Ҳамин мавзӯъро мо дар Москва ҳатто суҳбат кардагӣ будем. Роҷеъ ба ин ман гап намезанам, барои чӣ ки интихоб дар дасти Фотима боной. Бале, ози шумо да маъқула, ки ӯ мегӯянд, ку дар хилват рафта чиҳо кунад. Ман хеле одаме ҳастам, ки чизе ҳастам, маро ҳамун қабул кунад. Айнан барои чӣ суола додам, ки дар комментария. Ман дар зиндагим намехоҳам актриса бошам. Зиндагӣ умуман дигар чия. Ман дидам нафаро, ман иззати нафси ягон нафарда намерасам. Махкам мекунанд, ҳама чӣ мекунанд, як дашномҳое мекунанд, ки дар ягон чи туғрӣ намегирад, ё як рафторое мекунанд, ки ӯ нафаре ки сидқан маҳкама, сидқан ҳамун сатра бастай, обрӯи ӯро мерезонад. Ана мо нафароне ки ҳамин корро кардагиянд, онҳо низ бисёр суистифода аз ҳамин кардагиянд. Барои баъза нафар, барои хушрӯгӣ, барои зеб, барои худнамоишӣ мекунанд. Аслан инсони ботинан, зоҳиран дар назди Аллоҳ яқинай, дар бандаш не. Барое ки имрӯз чӣ корора кардесем, ай сари ҳама мо гузаштагиай. Роҷеъ ба ин ма суҳбат намехоҳам кардан, барои ки чизе ки не, чизе ки аёна шумо туғри. Мо, алҳамдулиллоҳ, мусулмонем. Ту ҳақ дорӣ, ки мара бугӯй, ки хоҳар, румол ку ё сатр пӯш. Ту ҳақ дорӣ. Ман намегӯм, ман ҳақ гирифтанӣ нестам, лекин ҳамира гуфтанем, ки ҳар чи вақт соат дорад. Ин чизам барои чӣ гуфтам, ки ман қатъи шумо якум барнома нест, аллакай чанд барнома гузарондагиам. Ҳар гоҳе ки барнома мерава, бисёр нафарҳо сар мекунанд аввал аз ҳаме чи чӣ ба дар барномаи ту мақсад румол надорай ё киртаи тоҷикӣ надорай, ихе надорай. Барои чӣ ира ман гуфтам, ки мақсад ман аз сарам соқит кардагӣ гуфтагием, ки ҳамин чиз бояд кина накуна не, мо суҳбат кардагием, лек зиндагии хишай ай ҳама чи бохабарай, медона, мефаҳмад, дарк мекуна, ки савобш чия, гуноҳ чия, ҳамаша интихоб дар дасти хича. Ҳар як кас интихоб дорад. Ман ҳозир як каса маҷбур карда наметавонам. Фақат суҳбати мо оиди ҳозир филм мерава, оиди зиндагӣ Фотимабону. Чизе ки ислоҳ шавад дар зиндагӣ. Мега, моро одамгарӣ насиҳат мекунӣ, худ агар одам шави, олам гулисон мешавад. Бигзор дурӯя нашен дар зиндагӣ, хеле хитона дар пеши мардум олуфтаи тозаак нагирена. Аму чизе ҳастен, ҳамуро и ами хита баҷо мекунӣ ку, и чиз як рӯз рӯ мехезад, як рӯз ҳамун лицои аниқат як рӯз меброяд. Барои ҳамун чизе ҳастен, ҳамуро дар мардум нишон дод. Ай, Худованд ягон чизро баҷо карда намешавад.